Ассалому алайкум мухлисони канали Саудотиҷӣ. Ҳама каса чӣ хелен созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай. Гӯш кинен ки дар ин видео чӣ астае бардуру. Се табақаи 10 моҳаи як гови гусаладор хонаи заминие бардуру хонаи хишрӯайне ки 70,000 сомон ва квартираҳои арзонам бисёре бардуру квартираи арзон 115,000 сомон агар хато накунем. Хулоса чизҳои арзон бисёр айда чизҳои бепул. Тамошо кунен то охири видеоро ҳамаша мефаҳмед. Ҳам як дона лайки бепула барои меҳнатҳои мо биҷихем бардуру касе дар канали мо бори аввал тамошо кардесен. Форатон ки видеои най мара якмин шида тамошо кунем бардуру инен поёнда кнопкаи подписатсияи намура биҷихен зангулара дар бологиш монед. Ва касе ки чизе фурӯшӣ дошта боша неви рақамҳода имо WhatsApp шида дар мо равон кунен мо барои харидоро рекламаш мекунем. Ана ки мерем устоста. дӯстони азиз додара ки дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будая 3-4 рӯз пасаш аз зону поёнтар бардуру почаш аввал сирх шидае баъди сирх шидан сиёҳ шидае. Дигар илоҷиш наштия диданд ки мисол почаш сиёҳ шидае почаш аз зону камтар болотар баридиянд. ҳозираш дар ин видео дар беморхонае бардуру як ҳафта пас 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. Падаршон хоҳиш карданд ки ана бардуруе ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд чанд қе мисол аз зуршон мераса бардуру ана хайр кунанд гуфтаге барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардуру агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунен. хайна бардуру мисол бо хитон гӯш кунен. бардури азиз мегзарем ба як комментарияи фасоне ки ами мембрияи хандарада навистаге ки салом алайкум беҳтарин видео ана чӣ навистае беҳтарин видеоҳои шуморо тамошо мекунам мега кайф мекунам. як хари абъёмни фурӯшӣ дорам соли баромадаш 2014 абъёма ториш 2-4 мега задагӣ пусдагӣ надора. мумкин бардуро ам пеша вардоштагӣ анда қафоша ранги хачибек шинондагианд. дӯстони азиз марҳамат на касе ки ана хар кофтесен ин бародар мумкин дошта бошане ки афсус номероша нанавистаед. зинда бошене бардуро настроение боша камкам шӯхӣ карда қачимо гап мезанем бардуро ба дил нагирен. дӯстони азиз хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ 3 сотиқ заминда дар хонаи фасон кардагиане ки ремонти дрынш мада маъқул шид. соҳиби хона мегӯяд ки хона ремонт дора свет овуш ҳастае документ дора наздики ваданасос 2 километр дуртар деҳаи ҷавалӣ сексия қатиям алиш мекунем подвали калонам дора баня туалетчам доштае бардуро нархиш 130,000 сомон чӣ хеле гуфтам бардуро алишам мекуна арзонам мекадае агар мисол сексия яъне ки квартира дошта бошен алиш мекадае 130,000 сомон бардуро хайна бо маълумоти камтарша дар бар экран навистагим касе харидори аниқ бошен занг бизанед хонаи арзона бихарен хулоса бепулае. бардурои азиз мегзарем ба дуюм эълони имрӯза мегарден ами говмолбозор кофта ина бардуро говҳои арзони фурӯшӣ нархиш гарини арзон яъне ки хишрӯ гӯш кунен чӣ астае. говҳои фурӯшӣ 3 табақаи 10 моҳа як гови якимзои қатъи гусалаш ози ӯ видеода ҳастае бо бародарҷоно адрес шаҳри душанбе ҳазрати мавлоно 9 километр дае. нархша живой вес 45 сомонӣ гуфтагия бардуро нарх живой вес 45 сомонӣ мақсад ки кило мекашанд чанд қе ки бироя ами мисол говай ана ё наи бақай ё аму гусалашай мисол оз бо ина видеош ҳам ҳастае бибинен ана бо видеоша мисол роӣ кардагиян ҳама ҷоша бибинен да бардуро мисол ана говаву бақора ози мисол бо ҳастае ина бардуро аму яким мисол гови якимзояй ку аму ҳақиқати гусалаш ози бо мисол видеои ана чӣ мегӯянд бақора сёмка кардагия бародарҷоно бибинен ана баъди биқо мисол бо хонаҳо ва квартираҳо да мегзарем да бардуро дар бар экран ҳамаи маълумотша бо навистагиам. ва дӯстони азиз як чиз дига да ёдам зад агар шумо мисол ҳамхеле говай мисол харай бизай чизе ки фурӯшӣ дорен мошинаи хонаи дар ма роӣ кунен ман рекламатон мекунам номерои ма дар якум комментария закрепит кардагиам.
дӯстони азиз мегзарем ба як эълони навбатӣ. ихонаи десембардро қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб тарафи хатти роҳ дабудай 6 сотиқ заминда д дар хона кардагӣ. соҳиби хона мегӯяд ки хона дар пеши мактаби 27 қарор дора. времян кош ремонт кардагӣ, фундаменти хона рехтагӣ, дарахтҳо ҳар сол мега ана мева медодиянд. сурат да мисол бо маълумай ба сексиям алиш мекадай. бардро нархиш 140,000 сомон арзон мекна, ана ба квартираам алиш мекадай. номрои телефонаш ҳастай, касе харидори аниқ бошен занг бизанен, хонаи арзона аз шаҳри Кӯлоб бихарен. дӯстон мегзарем ба чорум эълони имрӯза бо як хонаи заминие баъд квартираода мегзарем. ози хонаҳои заминиро гап занем. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Муминобод детаҷай мега, ана 6 сотиқ замин 4 дар хона, хона детаҷай гуфтагиай ремонт кардагӣ. ана соҳиби хона мега ки дар ҳолати хуб қарор дорад. дӯстони азиз, дигар маълумотош навистагӣ нест, фақат нархш навистагиае ки 120,000 сомон. хай бардро ана касе харидор бошен занг мезанен, мепарсен дигар маълумотоша. 120,000 сомон 6 сотиқ 4 дар хона. номрои телефонаш ҳаст, харидорои аниқ занг бизанен. дӯстони азиз, аз куҷое ки замин хона мисол шумо дар корае дар комментария бинависен. ман арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунам ва ҳам як дона лайки бепала бижиқем бардро дар комментария бинависен беҳтарин видео. бардрои азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Дангара 3 сотиқ заминда д дар хона кардагиай. соҳиби ҳамин хона мега ки срочно мефурӯшем ша хонара ремонт кардагӣ бидай. ана дар ноҳияи Дангара бардро гуфтагӣ нест ки дар гиҷои Дангара ҳай. нархаш хеле дар рӯи экран десен 70,000 сомон. касе харидори аниқ бошен арзон мекадай. номрои телефонаш ҳастай, касе харидори аниқем бардро занг бизанен. видеои пешнар аҳамият додум. бисёри бардорон нависарданд ки аз шаҳри Душанбе ягон хонаи заминии арзонтар бон. бардори нами хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ана райони Сино д кардагиай 3 сотиқ заминда д дар хона кардагӣ. хонаҳо ремонт дора. соҳиби ҳамин хона мега ки ана д дар хона ову светаш постоянӣ кор мекуна. бо мисол ана камтар замини мисол агарот ҳам дора, барои мисол ягон чи коридан, ягон чи кардан камтараки дига агарот ҳам доштай дар пеши хона. нарша бардро ва хоҳарои азиз 150,000 сомон мега, арзонам мекуна. касе харидори аниқ бошен, номрои телефонаш ҳастай, занг бизанен, маълумоти бештара бигирен. бардори азизам, мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. дӯстони азиз, квартираи десен қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. номи пешинаш Румия, агар хато накунем. касе ки ай Ҷалолиддини Балхия бардро бигӯен ки ҳамин номи пешинаш Румӣ боша. бардро як хонага дар якум этаж қарор дорад 56 квадратни метр. ана дом бародарҷоно навастройка будай, не ки домои нав да. хонара нав ремонт кардагиан. соҳиби ҳамин ана квартира мега ки хона ремонташ люксай, под ключ мекунем метем. ба фикрам хеле гуфтесайда бардро ремонташ люкс под ключ навистаге тамом. нарша чихере дар бар экран навистагим бародарҷоно 115,000 сомон таргават мекадай. занг бизанен. бардори азиз, монда набошене, ховто набарабо. бардори квартира десен қарор дорад дар шаҳри Норак. як хонага дар 3 этаж қарор дорад 34 квадратни метр. шаҳри Норак, райони Рӯдакӣ 24. дом бародарҷоно пешинаи хонара мисол хона ремонт доштайда. соҳиби квартира мега ки доми Амонатбанк Садиқ мактаб дар наздикишай. нархи охираш 150,000 сомон бардро. 150,000 сомон нархи охираш бидай. илтимос мекунам ки касе мисол харидори аниқ бошен ба занг бизанен, барое ки нархи охираш бидай. бардори азизи, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе. як хонага дар 3 этаж қарор дорад. дом навастройка будай. соҳиби хона мега ки як ҳуҷрага, кухни, ҳамом ҳоҷат дорад дар поёни корвон, пеши пост, наздики роҳ, ову барқаш доимиай. нарша бардро ва хоҳарои азиз 153,000 сомон арзон мекуна.
хай бардуро номерои телефонош ҳаста, дига маълумотош навистагӣ нест. харидорои аниқ занг бизанен, маълумоти бештара бигирен. шаҳри Душанбе ана поёни корвон ҷои соз дабда. мисол агар бобураи савдогар бошӣ, ҷои зур дада точкаи фасон. занг бизанен харидорои аниқ. бардурои азизами квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. Яххонага дар дими этаж қарор дорад 50 квадратни метр бидае. домои пешина хона ремонт доштае. соҳиби квартира мега ки срочно бояд квартираро буфурӯшем. хона барои фурӯшай мега дим этажда. ҳама шароитош хуб будае бардоаҷоно. нархиш 160 000 сомон. бо касе харидори аниқ бошен савдо мекардаe. мақсад бардоро арзон мекардаe. ина номерои телефонош, номерои тоҷикистона. касе харидор бошен, занг бизанен, маълумоти бештар аз соҳиби хона бигирен. дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Роғун. яххонага дар 5 этаж қарор дорад 46 квадратни метрае. дар ҳамин сентри бардуро шаҳри Роғун будае ҳамин квартира. домои пешинаи хона ремонт дора. соҳиби квартира мега ки срочно бояд ҳамин квартираро буфурӯшем. яххонага бит дихонагаш кардагӣ бидиан. ана чӣ хеле гуфтам бардуро дар сентри ҳамин шаҳри Роғун. нархиш 175 000 сомон. мумкин хай бардуро арзон кина. иҷа гуфтагӣ нест ки хай арзон мекунам. касе харидори аниқ бошен, занг бизанен, маълумоти бештара бигирен. бардурои азиз мегзарем ба эълони навбатӣ. аз куҷое ки квартира дар кора бинависен комментарияда ки ман арзонтар ёфтам ё ки ман дар арзонтар роӣ кардам. бардоаҷоно ман барои шуморо реклама мекунам. аз куҷое ки квартира намондесам бинависен. хона дар кора, квартира дар кора дар комментария бинависен. бардурои азизи квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. яххонага дар 3 этаж қарор дорад 47 квадратни метрае. домои пешина хона ремонт кардагие. соҳиби квартира мега ки ана квартира дар ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳраки Сомониён, кӯчаи Сомонионда қарор доштае. нархш бардуро ва хоҳарои азиз 155 000 сомон. харидор бошен, арзон мекардае. занг бизанен. дӯстони азизе мебад навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза. аз куҷое ки мада хона квартира рӯй кардан, ма ҳаракат кардам нархошона барои шуморо гап задам. чӣ хел буд бардуро нархиш соз будам. хай маъқул шид нашид, хай ман намедонам ки шерои нар. зинда бошен апашко модаро. раҳмат барои дастгиритон дӯстони азиз, раҳмат барои лайкотон, раҳмат ки дар комментария фикрҳои беҳтаринтон менависен. зинда бошен. аз куҷое ки хона замин квартира дар кора бинависен, баъд тажда номеротона бинависен. агар ман мебинам ки комментарио хеле ҳарфҳои соз қад нависта бошен, ман шуморо реклама мекунам. ва касе ки то охири видеоро қатима чақчақ када тамошо карден, дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатима тамошо карден. дӯстони азиз, аму ядона лайки бепала бижиқен. касе дар канали мо меҳмонен, форатон ки видеои нави мара якмин шида тамошо кунен бардуро. инин поёнда кнопкаи подписатсия унамура бижиқен, зангулара дар боло гишмонен. тамом. вақти мо видеои нав мекунем, сразу шумода мисол уведомление меравада, мисол сообщение мерава ранги типаворе. шумо медорен видеои нави мара якмин шида тамошо мекунен. ба 6 моҳ баъд занг намезаненда соҳибои хонада. бардурои азизам, апашко модаро, то видеоҳои анда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар ки ҷое бошен, ҳамеша сарбаланд бошен, хонаобод бошен, дасти кама набинен. ҳаматонда бардуро хай, то видеоҳои анда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. хай дӯстони азиз.